ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. имрӯз хостам якҷоя бо шумо дар мавриди ҳаққи волидайн каме суҳбат дошта бошам. рӯзе дар хонаи яке аз дӯстонам шоҳиди он гаштам, ки падару писар тақрибан 12-13 сола буд, суҳбат мекарданд ва бо табассум писар ба падар гуфт: дадаҷон, шумо аз ман қарздор ҳастед. ман бо тааҷҷуб нигоҳ кардам сои дӯстам ва барои ман нақл кард. гуфт, ки мо ҳар ҳафта анъана дорем ва ба дасти кӯдакон миқдори муайян пул медиҳем, то ин ки лавозимоти заруриро барои мактаб харидорӣ кунанд. шояд ки ҳамон рӯз падар каме дер карда бошад ва писар хуб ин гуна ба падар хитоб кард. ва дар ҳол як ҳадисе ба хотирам омад аз китоби риёзу солиҳин, ки аз абу ҳурайра разиаллоҳу анҳу ривоят шудааст. мефармояд: аз расули аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам шунидам, ки гуфтанд: фарзанд ҳаққи падарро адо карда наметавонад, магар он ки падарро дар ғуломӣ ёбад ва озод намояд. ва як ҳадиси дигар низ аз абу ҳурайра разиаллоҳу анҳу нақл мекунад аз расули аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам, ки фармуданд: ба хок молида шавад, ба хок молида шавад ва боз ба хок молида шавад бинии он нафаре ки яке аз волидайн ё ҳардуро дар калонсолӣ дарёбад ва ҳаққашонро адо накунад ва ҳаргиз ба биҳишт дохил нашавад. аз ин рӯ баъзан на танҳо кӯдакони 10-12 сола, балки бузургон низ ба хато роҳ медиҳанд ва шояд аз нодонӣ бошад, ба падар ё модари худ мегӯянд, ки шумо қарздор ҳастед, ё ин ки ба ин монанд шӯхиҳо мекунанд. аммо мо намедонем ки ҳаққи фарзандиро дар назди падар модар ва ё ҳаққи онҳоро мо ба ҷо оварда наметавонем, ҳатто то дами маргамон. аз ин хотир бояд ҳамешагӣ иззату ҳурмати волидайнро ба ҷо биёрем ва ҳамешагӣ бояд дуо кунем, ки волидайни мо, падар модари мо аз мо розӣ бошанд. аллоҳ таолои бузургвор волидайнро, падар модаронро дар паноҳи худат ҳифз кун ва моро бибахшой агар мо ба хатогӣ роҳ дода бошем. аллоҳ ҳар яки шуморо ҳифз кунад ва ҳар яки моро ба роҳи рост ҳидоят фармояд. то вохӯрии дигар дар паноҳи аллоҳ бошед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.